BMW солаш 2002. Ҳолати балонош. Дохили салон. Дохили салон ду электропакет, коробкаш механик, центр замок, CD плеер, пробегаш 220 000 километр. Ин ду аэробаг дора. Ин сиденьяш бисёр хуб. Ин ҳолати салони кафои мошин. Мотор 1.8, сӯзишвори бензин, расходаш 7 литр ва 100 километр мегардад. Ин чӣ хеле ки дида истодед, ҳолати мотори мошин. Нархи мошин 38 000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 93 818 40 38. Mercedes-Benz солаш 99. Классик мебошад комплектатсияш. Ин оинаҳои сиёҳ шиша. То кае сиёҳ шиша? Як сол намедонам. 10 рӯз шудагӣ кардагӣ шумо. Тенировкаҳош як сол намебошад. Ин ду электропакет, коробкаш автомат, титроник, ин CD плеер, ду аэробаг, ин ду сиденьяҳои пеш обогрев, пробегаш 216 000 километр. Ин ҳолати салони мошин. Ин ҳолати салони кафои мошин. Бензин газаш нест. Фақат бензина? Ин салона, багажаш, якта балони запаскаш. Мотор 2.4, сӯзишвори бензин, расходаш 9 та 100 километр мегардад. Ин чӣ хеле ки дида истодед, ҳолати мотори мошин. Мошин ҳоли газ шинондагӣ мебахшед. Нархи мошин 85 000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 728 70 15, 92 37 20 72. Мошин навбати мо BMW, солаш 2007. Ин балонош дар ҳолати хуб. Ин намуд аз қафои мошин. Ин дохили салон. 4 электропакет, коробкаш автомат, инҷа центр замок, CD плеер. Ин пробегшам ҳозир мефаҳмам. Ҳозир. Ин рулаш лифт, мултирул. Ин ҳолати салони мошин, сиденьяш кожи мебошад, ин сиденьяшам лифт. Ин ҳолати салони кафои мошин. Пробегаш 276 000 километр. Мотор 2, сӯзишвори бензин, расходаш 9 та 100 километр мегардад. Ин чӣ хеле ки дида истодед, ҳолати мотори мошин. Нархи мошин 80 000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 809 49 00. Toyota Camry солаш 2007. Мошин европейка мебошад. Ин ҳолати балонош. Ин дохили салон. 4 электропакет, центр замок, коробкаш автомат. Инҷа монитор, CD плеер, борт компютер, климат контрол, ду аэробака. Ҳаёзи пробегишам мефаҳмем. Ин ҳолати салони мошин, сиденьяш кожаный мебошад. Яъне сиденьяш боз лифт. Ин ду сиденьи пеш обогрев. Тонировкаш то ке? Тонировки оинаҳои қафош як солина мебошад. Ин ҳолати салони қафои мошин, сиденьяҳои қафоям кожаный мебошад. Задний камера, чор паҳроникҳои қафо. Пробегаш 180 000 километр. Мотор 35, сӯзишвори бензин, расход чанд? Расходаш 10 та сахта мегардад. Яъне чӣ хеле ки дида истодед ҳолати мотори мошин. Нархи мошин 120 000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 93 172 20 00. Mercedes-Benz ML 350 солаш 2008. Ин ҳолати балонои мошин. Ин дохили салон чор электропакет, яъне оина чоршам кнопочный, ин центр замокаш. Инҷа CD плеер, монитор, аэробак, климат контрол, борт компютер, ҳама наворотҳои ин замона. Ин коробкаш автомат. Рулашам лифт мебошад, мултирул лифт. Ин чипаш пробегшам мефаҳмад. Пробег маълум не. Аз мефаҳмем, яъне ҳолати салони мошин, сиденьяш кожаный мебошад. Ин боз сиденьяш лифт, мана. Ин лифт, сиденья лифт. Ин ҳолати салони қафои мошин. Ин кожаный зард мебошад. Ин люкам дорад. Паҳроникҳои қафош. Ин чор паҳроникҳои қафош. Ин багажаш. Ин ҳолаташ бисёр хуб. Пробегаш 136 000 километр. Мотор 35, сӯзишвори газ бензин, газаш Евро 4. Расходаш 10 та газ ки 70 километр мегардад. Ин чӣ хеле ки дида истодед ҳолати мотори мошин. Нархи мошин 125 000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 780 45 20. Mercedes-Benz солаш 98. Мошин тозача. Ин ҳолати балонош, комплектатсияш элеганс. Комплектатсияш элеганс. Ҳозир дохили салонро мебинем. Ин дохили салон чор электропакет, коробкаш механик, ва инҷа магнитофон дорад, центр замок, ин ду аэробаке. Пробегаш 240 000 километр. Ин ҳолати салони мошин бисёр дар ҳолати хуб. Ин ҳолати салони қафои мошин. Ин люкам дорад. Ин чор паҳроникҳои қафош. Ин багажаш. Ин балони газашам ҳаст инҷанда. Инҷа запаска, домкрат, ҳама чизҳои мошин. Мотор 1.8, сӯзишвори газ бензин, газаш Евро 4. Расход чанд? Расходаш 10 та газ ки 90 километр мегардад. Ин чӣ хеле ки дида истодед, ҳолати мотори мошин. Нархи мошин 75 000 сом, боз савдо мешавад. Телефон барои маълумот: 98 878 11 44.